Дарта гап зад. Чӣ дард дорӣ? Дарди мо ҳамиҷа ки ойлик надодесан, сум надодесан, документон гирифтан, омадем ҳамиҷа бун барои истодем ки ку документа ойликай бутан мун ку бояд бо бирем ба ҳами гармию нармӣ бояд ҷохим набизанем барои кор. Чанд қашид ҳамиҷа ина? 3-4 мошин. Ина. Шумо чӣ ака? Мо ҳам 3-4 мошин ҳамиҷа омадем, на пула дидем, на паспорта, на ҳеч. 2000 гирифтам. 24 рӯз кор кардам, 2000 додам. Тамом. Дарди мо ҳам ҳаму айҷура. Ина 4 мошин асир даем. Ина ҷа ғалон вори кор касем, на палай, на ҳечи. Шем ҳамиҷа документомона гирифтан, на метаб хезем бирем. Ина. Мара бугу. Ина гап зад. Бия хоб. Мара 18,000 қарзор кардян. Дар байни 4 моҳи корим. 10,000 я бураван сим додаян, тамом. Паспорт маспорт муна надодесан. Саги кӯча соҳиб дора моне. Инам қага. Ина ҳама ин ҳамиҷа ина. Ҳама ин ҳамиҷа қарздор ин ҳами ҳама ин ҳамиҷа. Ҳама одамо ҳама ина. Ина уна участкаҳои ҳамунҷа ягон кора буд намекунад. Участкаҳо ина. Полни ина мардум ҳамиҷа дар талутупа ина. Омадем на документ ина ҳамаш Астрагорск. Воронеж област Астрагорск инаҷа паданалат сев пев дора овардаги мора кор фармондеса ина халқ омадаги. 4 моҳ канто. 4 моҳ ина 4 моҳ рафтеса ойлик фақат копейка 5000 6000 дам хел додеса. Бигиран ягон чора бубинан мақсад. Мо уже ягон ҷо жал нукада намодем. Як эътиқод ба шумо дорем, короче. Ҳамина бигирем. Паспортҳоро битан. Паспортҳомо дар дасти ҳамо, паспортҳоро бигорам битан. Ина ҳамаш дар факта, ба ҳамин факт наметан пул мула. Ғулом кардан, коғазо туғри.